дар бораи ба даст овардани ҷоизаи ситораи навтулӣ ки Муҳиддин Асадуллоев варзишгари мо ба даст овард. Ситораи навтулие ки байни ҷавонон аз соли 2020 инҷониб дар IGF монда шудааст ва бори аввал аст ки варзишгарони мо ба ин ҷоиза сазовор мегарданд. Ин ҳам Муҳиддин Асадуллоев аст, варзишгари ҷавони кишвар. ва ин ҷоиза чӣ хел ба даст меояд ин ҷоиза аз назари доварон, аз назари ҳамон мутахассисое ки дар федератсияи ҷудои байналмилалӣ кор ва фаъолият мекунанд ва варзишгароне ки сазовори ҷойҳои намоён ва беҳтаринҳо мегарданд. Дар ҳамон соли 2025 ки Муҳиддин Асадуллоев дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ, чӣ дар қаҳрамонии ҷаҳони ҷавонон ва чӣ дар гранд-сламҳои ки иштирок кард, дар қаҳрамонии ҷаҳон сазовори ҷои якум гашт ва дар гранд-слами Абу-Даби сазовори ҷои дуюм гашт ва дар гранд-слами Душанбе қаҳрамон гашт. аз ҳамин сабаб Муҳиддин Асадуллоев аз он нафароне ки бо Муҳиддин Асадуллоев дар ин ҷоиза рақобат мекарданд болотар рафт ва сазовори ин ҷоиза гашт. ва ин ҷоизаро мо ифтихор мекунем ҳамчун мураббиёни кишвар, ҳамчун мураббие ки мо кор мекунем, фаъолият мекунем ва барои ҳамаи ҷавонон ва наврасон ва ҳаводорон ва ҳаводорони ҷудои кишвар ва барои миллати тоҷик муборакбод мегӯем.